ассалому алайкум бинандагони гиромии барномаи футболи осиё. гурӯҳи эҷодии мо дар варзишгоҳи марказии шаҳри ҳисор ҷойгир шудааст ва имрӯз дастаи мунтахаби тоҷикистон таҳти роҳбарии мураббии нав, ки ин ҳам яке аз дастовардҳои хуби мо ҳаст, ба бозиҳои ҷоми осиё омода мешавад. аслан мо ду бозии таҷрибавии дӯстона бо дастаи мунтахаби ҳиндустон дорем, ки яке аз бозиҳо, бозии дуюм албатта, дар ин ҷо баргузор мешавад. игор ангеловский баробари таъин шуданаш ба мансаби сармураббии дастаи мунтахаби тоҷикистон бозиҳои охирии чемпионати мамлакатро байни дастаҳои лиги олӣ аз назар гузаронид ва барои худ хулосаҳои зарурӣ баровард. алҳол бо кӯмаки дастёронаш 26 бозигарро интихоб намуд ва ҳоло дар ин майдон рӯзи сеюми машқҳоро барпо менамояд. шиносоиаш бо даста чӣ гуна гузашт ва ӯ чӣ мегӯяд? Я думаю, что ребята хорошие работают, это все хорошие ребята, это профессиональные футболисты, тогда думаю, что очень быстро мы познакомимся, что они знают, что я думаю, что я, как правило будут отношения в гостинице, как правило будут отношения на поле, тогда думаю, что мы все должны быть как один тим, одна команда, это очень важно. дараҷи даста дарвозабонҳо Рустам Якимов, Ростови Россия, Муҳиддин Ҳасанов, Истиқлол, Далер Азизов, Ҳосилот, ҳимоятгарон Зӯр Жӯрабоев, Суғдиёнаи Ӯзбекистон, Ваҳдат Ҳанонов, Сипоҳони Эрон, Раҳматшоҳ Раҳматзода, Псим Йокигарта, Индонезия, Аҳтам Назаров, Вахш, Табрез Исломов, Алиҷон Кароматуллозода, Содиқҷон Қурбонов аз Истиқлол, Меҳрубон Каримов, Равшан, Фурқон Раҳимзода, Ҳосилот, Абдулло Шарипов аз Регаритадаз, ним ҳимоятгарон Парвизҷон Умарбоев, Локомотив Булғористон, Эҳсони Паншанбе, Шервони Мабадшоев аз Теренгану, Малайзия, Алишер Шукуров, Қизилқум Ӯзбекистон, Алишер Ҷалилов, Амирбек Ҷӯрабоев, Муҳаммадҷон Раҳимов аз Истиқлол, Салоҳиддин Эргашев аз Ҳосилот, Ҷамшед Махсумов аз Равшан, ҳамлагарон Шаҳром Самиев, Алкармаи Ироқ, Шердин Бобоев, PCM Макасар, Индонезия, Далер Шарифов аз Истиқлол, Фаридун Давлатов, Регаритадаз. дар ду рӯзи тамринҳо игор ангеловский бозигарони мунтахабро чӣ гуна дарёфт? ҳолати ҷисмонӣ ва маҳораташон ба талаботаш ҷавоб мегӯянд? Состояние очень хорошее. Когда я говорю хорошее, думаю, что нет травмы. бо сабаби лат бардоштан аз ҳайати дастаи мунтахаб берун мондани дарвозабон Олег Баклов аз Уфаи Россия, ҳимоятгар Манучер Сафаров ва Рустам Соиров аз Истиқлол, инчунин ним ҳимоятгар Амадони Камолов аз Гулгӯҳари Эрон барои Ангеловский дар интихоби ҳайати асосӣ барои ҷоми Осиё баъзе аз мушкилотро шояд рӯи кор орад. Я очень жалко, что это футбольный спорт, когда травмы есть, и нам тоже проблем, что не будет Баклова, не будет Сафарова, не будет Камолова. Это очень красивые футболисты с качеством, футболисты опытные, но это футбол можно играть, это нормально. Футболисты, кто играет на поле, должны заменять футболисты, кто травмированы. аммо ин бозигарон ғайр аз Манучер Сафаров дар бозии асосии мунтахаб баъди ҷоми Осиё 2023 кам ба майдон омаданд. аз тарафи дигар Олег Баклов дар набудани Рустам Якимов худро муҷалло нишон дод, вале Рустам дарвозабони асосии даста боқӣ мемонад ва боварӣ ба ӯ бештар аст. Ростови Рустам Якимов бо 8 ғалаба, 9 мусовӣ ва 13 бохт бо касби 33 имтиёз зинаи даҳумро дар Лигаи бартари Россия ишғол кард. Дарвозабони тоҷик Рустам Якимов имсол дар Лигаи бартари Россия дар ҳайати Ростов 28 вохӯрӣ гузаронида дар майдон 2520 дақиқа ҳунарнамоӣ дошт. дар ҷоми Россия низ ӯ 2 бозӣ гузаронидааст. ғайри чашм дошт. кортҳои зарди Рустам Якимов, ки 5 ададро ташкил кард, ташвишовар мебошад. нархи имрӯзаи ӯ дар бозори ҷаҳонии футбол ба 2 миллион евро баробар шуд. По ходу сезона, наверное, больше да, чем нет, потому что разные моменты были. В принципе, находимся там, где должны, наверное, находиться. Поэтому, наверное, доволен. Самое главное, сохранились без стыков, поэтому я доволен.
Как вы относитесь вот замена тренеров? И вот у нас опять новый тренер. Как он проводит тренировку? Ну, это нормальное явление, пока как бы знакомимся. Так, в принципе, объяснял свои требования, что он хочет видеть на тренировочном поле, в быту. Поэтому все нормально, как бы новый тренер, новые требования. Нормально к этому отношусь. дар рӯзе ки гӯи эҷодии мо дар варзишгоҳ буд, парвезҷон умарбоев ва шаҳром самиев ба ҳайати даста ҳамроҳ нашуда буданд ва дар рӯзи пахши барнома онҳо ба ҳайат пайвастанд. бозигароне ки дар чемпионатҳои дигар кишварҳои хориҷ бозӣ мекунанд имсол худро дар ҳайати дастаҳояшон хуб нишон доданд. эҳсони панҷшанбе ва шервонӣ мабадшоев дар ҳайати Теренгану дурахшиданд ва дар ҳамаи бозиҳои ин даста ширкат карданд. эҳсон бозигари фаъол буд ва бо партобҳои головоро касбияти баланди фардияш мухлисонро ба ваҷд меовард. шервонӣ дар ҳайати Теренгану 3 гол зад ва дар миёни футболбозони касбии Теренгану ки аз кишварҳои пешрафтаи футбол буданд хафо намонд. чемпионати Малайзия аз рӯи легионерҳо, бозигарои хориҷӣ чемпионати хуб аст, чемпионати бахубат аст ва бозӣ ба бозӣ кӯшиш карда истодаем ки то ба он чемпионат то биёрем. барое ки аз чемпионати худамон камтар фарқият дорад ва кӯшиш карда истодаем. бозиҳо низ хуб рафта истодам. шартнома шумо ба анҷом расид ё ки боз шартномато идома меёбад? Не, мо то моҳи декабри он сол шартнома дорем, вале бо дастам. эҳсони панҷшанбе ва шервонӣ мабадшоев дар ҳайати дастаи Теренгануи Малайзия дар мавсими футболи гузашта зинаи панҷумро ишғол карданд. Теренгану аз 24 бозӣ 10 ғалаба карда 6 мусовӣ ва дар 8 вохӯрӣ мағлуб шуд. ба шервонӣ мабадшоев муяссар гардид ки дар 9 бозии лиги бартар ва 4 бозии ҷоми Малайзия ширкат карда 3 гол занад ва 2 паси головарро ба номи худ сабт намояд. ӯ дар майдон 760 дақиқа ҳузур дошт. эҳсон бошад бо 1 гол ва 2 паси головар ва 720 дақиқа дар майдон омори худро дар Малайзия сабт намуд. эҳсон ягона голи худро ба дарвозаи чемпиони нави лигаи бартар Ҷаҳор Дарултаъзим задааст. Многие из них играют за рубежом. И местные чем-то отличаются или нет? Я никогда не делаю футболисты на местные, на футболисты, как играют там в иностранстве. Свои однаки туда, свои качества у них, тогда кто я отличаю, кто будет на поле, сколько будет на поле, это моя работа. дар миёни ҳамлагарон Шаҳром Самиев кам ба майдон омад ва бо голе номи худро дар ҳайати Кармаи Ироқ сабт кард. азбаски дастрасии маълумот аз лигаи истораҳои Ироқ камтар аст, дидани бозӣ ва дастрас кардани наворҳо аз ҳунарнамоии Шаҳром душворӣ пеш овард. аммо Шериддин Бобоев дар ҳайати пластаи PSM Макасар бо голҳои худ намуна буд, ҳарчанд хеле дер ба ҳайати ин даста рафт ва бо бозиаш мухлисонро шод намуд. خیلی خوشحال هستم که با تیم ملی برگشتم و با مربی هم شناس شدیم و در این 3 تمرین میتوانم گفتم که تمرین ها هم خوب هستند، بسیارتر نزدیک به بازی هستند و عین حال همش خوب است. خب PSM Макасар البته بازی بسیار هم زیبا نشون میداد، اما در حالتهایی که من دیدم شما در یک بازی میتونید هم یک گل زنید، هم میتونید پرخوفت گلی انجام دهید، هم برای دستتون یک پنالتی بیارید. این چی است؟ شهرت است؟ بله، فکر میکنم این فوتبال است. این هم زیبایی فوتبال است و در بسیار بازی ها ما دچار این حالت ها شدیم که در حالت دشوار ما رو گذاشت، ولی من خودم نمیفهمیدم چون که این دستی ما نیست. خوب در بیرون از وطن گل زدن این البته بسیار مهم هم هست. بله بیرون از وطن همیشه موفق بودن گل زدن، این یک حسی است که نام وطن رو بالا برداشتن، پرچم وطن رو بالا برداشتن، این همیشه فخر است. خوب اون وظیفه‌ای که PSM مکاسر در نزد خود گذاشته بود اجرا کرد یا نه؟ چطوری که میدونید من در قسم دومی چمپیونات با PSM مکاسر همراه شدم و وظیفه ما این بود که در
ин ҳолати душвор дар чемпионат боқӣ монем ва бар лигаи аввал наравем ва мо ҳам тавонистем ки ин вазифаро иҷро кунем. Шердин Бобоев дар айти ПСМ Макасар 11 мухӯрӣ анҷом дода ба дарвозаи ҳарифон 2 гол зад ва 2 паси голӣ ҳам дод. 768 дақиқа дар майдон ҳузур дошт. Раҳматшоҳ Раҳматзода ки ҳоло дар майдон аст, дар лигаи яки Индонезия дар айти ПСМ Йокагирта ҳунарнамоӣ намуд ва дар даври охири бозиҳо бо Мадура Юнайтед ин даста бо натиҷаи 2-1 ғалаба ба даст овард. Мавқеи ПСМ Йокагирта аз дастаи Шердин Бобоев беҳтар буда дар зинаи 11 мавқеъ гирифт. муҳофизатгари тоҷикистонӣ тақрибан дар ҳамаи бозиҳои ин даста ширкат кард ва 1 гол ҳам зад, 2 корти зард ҳам гирифт ва дар майдон 1963 дақиқа ҳунарнамоӣ кард. Парвиз Умарбоев ки ҳоло дар майдон нест, дар 3 бозии охири дастаи Локомотив аз чӣ сабаб бошад ширкат наварзид ва ин ҳафта бо бозубанди капитанӣ дар муқобили Лудогорес дар сафар ворди майдон шуд. бозӣ мусовӣ анҷом ёфт ва аз зарбаи пеналти Лудогорес пирӯзӣ ба даст овард. Капитани Локомотив Парвиз Умарбоев имсол дар айти Локомотив 31 бозӣ гузаронида 1 гол зад ва 5 паси голӣ ҳам дод. Дар маҷмӯъ ӯ дар майдон 2240 дақиқа бозӣ кардааст. Дар ҷоми Булғористон низ 1 гол ва 2 паси голӣ низ ба номаш сабт шудааст. Легионерои ӯзбекистонии дастаи мунтахаб Зоир Ҷӯрабоев ки дар Суғдиёна ва Алишер Шукуров дар Қизилқум бозӣ мекунанд, дар лигаи бартари Ӯзбекистон ин дастаҳо дар ҷадвали мусобиқа дар зинаи поёнӣ ҷойгир шуданд. Қизилқум бо касби 13 имтиёз аз 11 бозӣ дар зинаи 11-ум мавқеъ гирифт ва Суғдиёна бо ҳамин миқдори бозиҳо бо 9 имтиёз дар зинаи пеш аз охир ҷойгир шудааст. Алишер дар 8 бозии Қизилқум ба майдон омада ҳамагӣ 250 дақиқа дар майдон буду 1 паси голӣ ҳам дод. Зоир Ҷӯрабоев натиҷаҳояш беҳтар аст. Дар ҳама бозиҳо ширкат кардааст, 1 гол задааст ва 939 дақиқа дар майдон будааст. Дигар бозигароне ки дар айти мунтахаб ҳастанду дар клубҳои футболи Тоҷикистон бозӣ мекунанд, ба шумо ҳунарнамояшон маълум аст. Акнун мо дар ҷоми Осиё бозӣ мекунем ва дастаи мунтахаби мо дар гурӯҳи Д бо Австралия, Ироқ ва Сингапур дар як гурӯҳ аст. Бозигарон дар ин бора чӣ мегӯянд? По поводу группы, хорошие соперники, лично я хочу посмотреть, как мы будем выглядеть на фоне серьезных таких соперников. И Австралия, и Ирак играют на чемпионате мира, поэтому лично мне будет очень интересно сыграть с этими командами. Ну и Сингапур тоже не будем списывать со счетов. Мы с ними играли, в принципе, такая организованная команда, очень дисциплинированная. дастаҳое ки дар гурӯҳи мо ҳолдан хеле дастаҳои пурқувват ҳастанд, аммо ин ҷоми Осиё аст. Мо ба ҷоми Осиё хуб тайёрӣ мебинем, фарқ надорад кадом даста аст. Дар он ҷо дигар гуфта намешавад Сингапурро, фақат бозӣ. Кӯшиш мекунем аз гурӯҳ бароем. намегуфтам ки қавитар гурӯҳи мо айни ҳол қавитар аст ё сустар. Фақат мехоҳам гуфтан ки инҳо чӣ тавре медонед тимҳои қавӣ ҳастанд, вале ба назари ман мо бо тимҳои қавӣ хуб бозӣ мекунем. Агар бубинед бозиҳои гузаштаи моро ва бисёр ҳам аз мо вобаста дорад чӣ тавр мо ба ин бозиҳо тайёрӣ мебинем ва умедворам ки мо метавонем дар ҳолати хуби варзишӣ ба ин бозиҳо расем. Думаю, что Таджикистан можно играть против всяких от тех сборных и нормально на конце там берет очки, что были довольны, придет группа. А как думаете про сборную Индии, которые вот у вас в лиге встречи? Это всяк сборня, качество у них есть. Должно, мы как были на поле, мы должны дать максимум. Если мы будем на максимальном уровне, я думаю, что всяк нас против не можно обыграть. дар ҳар мавзӯе ки дар бораи дастаи мунтахаб буд гуфтем. Дар поёни ин барнома мехостем бори дигар ба шарҳи ҳоли сармураббии дастаи мунтахаби кишварамон Игор Ангеловский ки ба натиҷаи мунтахаб ҷавоб мегӯяд аз наздик шинос шавем. Игор 2 июни соли 1976 дар шаҳри Скопеи Мақдуняи Югославия ба дунё омадааст. қаблан ӯ мунтахаби Мақдуняи Шимолиро роҳбарӣ карда, онҳоро дар соли 2020 бори аввал ба марҳилаи ниҳоии чемпионати Аврупо баровард. дар сатҳи даставӣ Ангеловский клуби футболи Работничикиро дар мавсими 2013-2014 ба унвони чемпиони ин кишвар расонида
ду маротиба ҷои мақдунияро ба даст овард. Ӯ инчунин дар дастаҳои Горитсаи Хорватия, Каспии Қазоқистон ва Этникоси Аханаси Кипр фаъолият кардааст. ҳамчун бозигар Игор Ангеловский дар ватанаш дар ҳайати дастаҳои Мақдуния, Чорче Петров, Перестер Битола ва Победа Прилеп, инчунин Цементрия 55 пойтахт ва Скопе бозӣ кард. аммо ҳеҷ гоҳ худро ҳамчун бозигари беҳтарин муаррифӣ накардааст. Бо Цементария ӯ дар чемпионати Мақдуния дар соли 2002 медали биринҷӣ ба даст овард. ҷоми Македонияро дар соли 2003 соҳиб шуд. ӯ инчунин дар хориҷа бозӣ карда ду мавсимро дар чемпионати Словения бо Публикум Селже ва як мавсимро бо дастаи дивизиони дуюми Сербия Срем гузаронид. пас аз анҷоми фаъолияти бозигарии худ ӯ директори варзиши Работнички Скопе шуд. тавре гуфтем баъдан ба ҳайси сармураббии ин дастаро машқ дод. ёдовар мешавем ки мутахассиси Мақдунияи Шимолӣ Игор Ангеловский дар ин вазифа Горан Стеванович мутахассиси 58-солаи сербиягиро иваз кард ки ӯ чанде пеш аз вазифаи сармураббии тими миллии Тоҷикистон канор рафт. ҳамин тавр ҳар қадре ки имкон доштем бо футболбозон мусоҳиба анҷом додем, аммо ба мо гуфтанд ки дигар мо имкони бо онҳо суҳбат карданро надорем ва ҳамагӣ барои мо 15 дақиқа вақт ҷудо шудааст. ҳар чӣ ки мо дар ин бора гуфтем ҳамоне буд ки мо мехостем ба шумо гӯем. албатта ба бозии дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳамаи мо хоҳем омад ва хоҳем дид ки футболбозон чӣ гуна оё тарҳи бозиашро дигар карданд ва ё не бо чашми худ бибинем. мо ба дастаи мунтахаби Тоҷикистон умеди калон мебандем, зеро онҳо барои обрӯи нуфузи Тоҷикистон дар майдон бозӣ мекунанд.